раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода ҷиҳати бозбинӣ ва аёдати волидону пайвандони сарбозони фавтидаи муноқишаҳои марзӣ қабули сайёри сокинон ба ноҳияи Вахш сафари корӣ доштанд. зимни аёдат ва мулоқот бо волидони сарбозони фавтида раиси вилоят дар баробари изҳори тасаллият ҳамчунин аз садоқату сарсупурдагии муҳофизони ватан ба некӣ ёдоварӣ намуда таъкид доштанд ки ёди фарзандони шуҷои меҳан ки баҳри ҳифзи сарҳадот таъмини амнияту осудагии халқ сина сипар карда худро қурбон кардаанд ҳамеша дар дилу дидаҳо боқӣ мемонад. ба ҳар як хонавода ҳамчун рамзи эҳтиром барои тарбияи фарзандони солеҳу содиқи ватан кӯмакпулӣ ва дигар маводи ғизоӣ расонида шуд. дар ин рӯз аз ҷониби раиси вилоят ҳамчунин қабули сайёри сокинон доир карда шуд. зимни қабули сайёр таъкид гардид ки шаҳрвандон мувофиқи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳуқуқ доранд шахсан ё якҷоя бо дигарон ба мақомоти ҳокимияти давлатӣ, мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот ва шахсони мансабдор, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ, корхонаҳо, муассисаҳо ва ташкилотҳо сарфи назар аз шакли моликият ки ҳалли масъалаҳои дар муроҷиат воридшуда ба салоҳияти онҳо дохил мешаванд муроҷиат намоянд. бо пуштибонӣ аз сиёсати халқпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон аз ҷониби раиси вилояти Хатлон қабули сайёри сокинони ноҳия ба вуқӯъ пайваст. дар ин рӯз беш аз 14 нафар сокинони ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия бобати ҳалли мушкилоташон арзи худро ба раиси вилоят расонинданд. бештари муроҷиаткунандагон аз раиси вилоят кӯмаки молиявӣ, насби трансформатор ва бо барқ таъмин намудани сокинони деҳоти дурдаст, насби дурбинҳои иловагӣ, ҷудо намудани гранти раиси вилоят барои дастгирии рушди соҳибкории занон, бунёди муассисаҳои таълимӣ дар деҳаи орзуи ҷамоати деҳоти Машъал, ҷудо кардани қитъаи замин барои бунёди фермаи паррандапарварӣ, қитъаи замин барои сохтумони манзили истиқоматӣ барои омӯзгорони ҷавон, дигар кардани маҷрои обии канали селгузари деҳаи Иттифоқ, таъмири пули мошингузари деҳаи Пахтадашт дархост намуданд. пас аз шунидани арзу муроҷиати сокинон раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода ба масъулони ниҳодҳои дахлдори вилоятӣ ва ноҳиявӣ ҷиҳати баррасии фаврӣ ва ҳаллу фасли мусбии масъалаҳои матраҳшуда дастур доданд. таъкид шуд ки давлат ба ҳар кас қатъи назар аз миллат, нажод, ҷинс, забон, эътиқоди динӣ, мавқеи сиёсӣ, таҳсилот, вазъи иҷтимоӣ ва молу мулкияш ҳуқуқу озодиҳо аз ҷумла ҳуқуқ ба муроҷиатро кафолат медиҳад. Қурбон Ҳакимзода таъкид доштанд ки бо назардошти имконияту шароити мавҷуда ҳар як дархости сокинон ба инобат гирифта шавад ва пайи иҷро ҳаллу баррасӣ тадбирандешӣ карда шавад. дар ин рӯз ҳамчунин раиси вилоят бо роҳбарияти ноҳия, роҳбарону ташкилоту муассисаҳои вилоятӣ, раисони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, хоҷагидорон ҷаласаи корӣ доир намуданд. нахуст ҳисоботи раиси ноҳияи Вахш оид ба натиҷаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёти ноҳия пешниҳоди ҳозирин карда шуд. гуфта шуд ки заҳматкашони ноҳияи Вахш дар ҳама самтҳои хоҷагии халқи ноҳия ҳадафмандона заҳмат мекашанд. дар ноҳия нақшаи сафарбарсозии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ пурра таъмин гардида дурнамои истеҳсоли пахта барзиёд иҷро карда шуд. пахтакорони ноҳия тибқи дурнамо бояд 21860 тонна пахта истеҳсол менамуданд. дар натиҷаи меҳнати аҳлона ва риояи омилҳои фаровонҳосилӣ соли равон кишоварзон 22362,6 тонна пахта ҷамъоварӣ ва вориди нуқтаҳои қабул ва коркарди пахта карданд ки 102% ташкил медиҳад. саҳми хоҷагиҳои деҳқониву инфиродии ноҳия дар кишт, парвариш ва таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти ватанӣ низ арзанда аст. дар давраи ҳисоботӣ тибқи иттилои додашуда нақшаи қисми даромади буҷети маҳал ва нақшаи андозҳо таъмин гардида дар соҳаи саноат давоми соли равон 2 корхона мавриди истифода қарор гирифта дар ин самт корҳо идома дорад. раиси ноҳия дар идомаи суханронӣ зикр доштанд ки ҳолати омодагӣ ва зимистонгузаронӣ дар ташкилоту муассисаҳои ноҳия низ хуб натиҷагирӣ шуда кишти тирамоҳӣ ва дигар зироатҳо
идома дорад. раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода роҳбарони ташкилоту муассисаҳои ноҳия, фаъолон, раисони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, хоҷагидоронро муаззаф намуданд, ки дастуру супоришҳои президенти мамлакат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҷиҳати васеъ намудани майдони кишти зироатҳои мухталиф, афзун намудани ҳаҷми истеҳсолот, ба кор андохтани коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, таъсис додани ҷойҳои нави корӣ дар амал татбиқ намоянд. чуноне дар паёми роҳнамои пешвои миллат дарҷ гардидааст, ҳар як роҳбар, масъулону мутасаддиён, фаъолону сокинон бояд бештар дар андешаи рушди истеҳсолот, саҳмгузорӣ дар корҳои ободониву бунёдкорӣ ва дар маҷмӯъ таъмини зиндагии арзанда барои мардум бошанд. Маъруфи Назрӣ, Фахриддини Карим, Намозалӣ, Эргаш барои барномаи иттилоъотии Ахбор.